14 сентябр дар пешоруи шурӯи нишастҳои созмони Шанхай ва ОДКБ дар Душанбе даҳҳо тан занону духтарони афғони муқими Тоҷикистон дар сафорати Афғонистон дар Душанбе ба зидди Толибон ва дасти дахолати Покистон тазоҳурот эътироз карданд. Бисёре аз занони афғон ба ин амоиш ҳамроҳи фарзандони худ омада буданд. бино ба иттилои хабарнигори Радиои Озодӣ, тазоҳуротгарон бо худ шеъорҳои чун «Покистон, Покистон, берун шав аз Афғонистон», «Куштани афғонҳоро бас кунед», «Аз Аҳмад Масуд ҳимоят кунед» ва «Зинда бод муқовимат» доштанд. Тазоҳургарон аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хостанд, ки ҳукумати Толибонро эътироф накунанд ва баръакс аз ҷабҳаи муқовимати миллӣ ба раҳбарии Аҳмади Масуд ҳимоят кунанд. ба гуфтаи онҳо, шинохтани амороти Толибон ба расмият шинохтани терроризми байналмилалӣ аст ва ҳар касе ки онҳоро ба расмият мешиносад, худ ҳомии терроризм аст. сафорати Афғонистон дар Душанбе сароҳатан мухолифаташ ба режими Толибонро баён дошта гуфтааст, баъди фирори Ашраф Ғанӣ, муовини ӯ Амруллоҳ Солеҳро ба ҳайси раҳбари муваққатии Афғонистон мешиносад. дар моҳи август дар сафорати Афғонистон дар Душанбе акси Ашраф Ғаниро канда, ба ҷояш акси Амруллоҳ Солеҳро ҳамчун раҳбари нави Афғонистон овехта буданд. ба ҳисоби Вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон, дар ин кишвар ҳудуди 15 000 нафар аз шаҳрвандони Афғонистон ба сар мебаранд. 100 нафари дигар аз сокинони Афғонистон дар пайи тасарруфи он кишвар аз сӯи Толибон азми паноҳ овардан ба Тоҷикистон доранд.